салом гулдухтарони азиз, ман як наворо баҳри шумо мегузорам барои бовариятон баъдан суҳбат мекунем. гулдухтаракони азиз, дидем ки ин предложение фаберлики ман аст ва худатон шоҳид гаштед ки звание ман директор ва маоше ки барои ман имшаб гузашт дар 14 рӯзи кориам буд. ва дӯстони азиз, ин ҳама муваффақият дар 4 моҳ барои ман муяссар гардид ки ман дар 4 моҳ тавонистам ҳам директор шавам ва ҳам маоши ана ҳамин қадар хубро ба даст бигирам. ва дӯстони азиз, ғайр аз ин тӯҳфаҳои беҳтарин аз компания фаберликро соҳиб гаштам. дӯстони азиз, шумо низ метавонед ки дар командаи ман кор карда соҳиби ана ҳамин гуна маош ва свания баланд гиред. дӯстони азиз, чӣ гуна аст кор? бисёриҳотон мегӯям мо кор кардем нашид. дӯстони азиз, ҳар касе ки ҳаракат мекунад ва натиҷаи хуб ба даст меорад, бубинед ки дар ана ҳамин 14 рӯзи каталоге ки ин қадар вақти кӯтоҳ буд, ман тавонистам. гулдухтарони азиз, ман тавонистам ки дар ана ҳамин 4 моҳи корӣ ва дар ана ҳамин 14 рӯзи каталоге ки тамом шуд, дута старши витсе-директор ва витсе-директор, старши лидер ва консултант бисёр барорам. старши консултант аз ҳама зиёд баровардам ва дӯстоне ки ва мехоҳанд ки бо ман кор кунанду чунин маошҳоро гиранду чунин званияҳои баланд гиранд, пас ҳамаи шуморо ба командаи худ даъват мекунам ва боварӣ дорам ки зудтар звания баландро соҳиб мегардӣ ва боз раҳматам мегӯяд. пас рақамҳои ватсапи ман баҳри шумо метавонед ки корро аз ҳамин рӯз шурӯъ кунед. дӯстони азиз, бисёриҳо савол метиҳанд ки апай фараҳноз, кор дар ширкати фаберлик, яъне ки хона ба хона гаштану бояд мо боро бифурӯшем. дӯстони азиз, ман ба касе чунин тавсия намедиҳам ва маҳсулотҳое ки мо имрӯзҳо истифода мебарем дар хона ҳамаш дар ширкати фаберлик аст ва шумо метавонед ки маҳсулотҳои хонаи худро аз анами ширкати фаберлик харидорӣ кунед ва метавонед ки тавсия диҳед ба 1-2 командаи худро бисозед ва ман низ барои шумо кӯмак мекунам то шумо звания гиред. дӯстони азиз, аз тарафи худи компания фаберлик шумо тӯҳфа мегиред ва нафаре ки директор мешаванд 10 000 сомон бонус мегиранд. бонус, тӯҳфа, маош ва аз тарафи худи ман ҳам тӯҳфа, ҳам рекламаи ройгон ва аз тарафи наставникон низ тӯҳфаҳои беҳтарин гузошта шудааст. ин ҳама дар ана ҳамин барои шумо дар командаи ман. биёед ҳама якҷо кор мекунем, соҳиби маоши хуб мегардем, соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарин мегардем ва боз ана ҳамин ёрдаи ман барои шумо ки рекламаи бепул аст. ҳама каса биёед дар командаи худ, ман шуморо интизор ҳастам. рақамҳои ватсапи ман барои фаҳмондадиҳӣ ва барои кор. марҳамат дӯстон.